кишоварзони хоҷагиҳои хурду миёнаи ноҳияи шаҳринав баҳри омодагӣ ба кишти баҳорӣ тамоми техникаҳоро аз таъмири куллӣ бароварда ҳамаҷониба тайёрӣ мебинанд. деҳқонони ин гӯшаи кишвар дар соҳаи кишоварзӣ таҷрибаи кофӣ доранд. мувофиқи дурнамо деҳқонони хоҷагиҳо шудгори тирамоҳиро бо муваффақият ба итмом расонда, ҳамчунин дар кишти тирамоҳӣ дар майдонҳои хоҷагӣ сабзавот, гандум, картошка, юнучқа, ҷав, пиёзи барвақтӣ ва дигар зироатҳо кишт карда, ҳоло нигоҳбини онҳоро хуб ба роҳ монданд. имсол тасмим гирифта ки дар майдони 80 гектар пахта кишт кунанд. имрӯз 3 трактори тухми почаак барои коридани чигит тайёр аст. ҳамаи техникое ки имрӯз шиноне ки мебинед барои кишти кор омода ҳастанд. дар рӯзҳои наздик мо коридани чигитро сар карда дар муҳлати муайяншуда ба иҷро мерасонем. кишти кори тирамоҳӣ дар 385 гектар ғалладонагиҳо кишт карда шудагӣ аст. имрӯз нашунамои ҳамаи зироатҳои хоҷагӣ бисёр хуб аст. аз рӯи маълумотҳои раёсати кишоварзии ноҳияи шаҳринав нишонотҳои соҳаи кишоварзӣ соли гузашта дар тамоми хоҷагиҳои хурду миёна баланду умедбахш гардида буд, чун имрӯзҳо бозори маҳалливу ҷумҳуриро маҳсулотҳои кишоварзии деҳқонони ин хоҷагиҳо пур кардааст. ҷамоати деҳоти Истиқлол дар майдони 73 гектар кишти пахтаро ба нақша гирифтааст ва имрӯз бо техникаи кишоварзӣ таъмин мебошад. дар соли 2019 ҷамоати деҳоти Истиқлол 120 гектар дар заминаҳои лалмии кишти гандум гузаронид ва дар чӣ тавре ки мо медонем ки ноҳияи Шаҳринав ба шаҳри Душанбе наздик мебошад, бо сабзавотҳои тару тоза таъмин менамоянд. аз ин хотир мо кӯшиш менамоем ки дар таъмини амнияти озиқавории кишвар саҳмгузор бошем. механизаторану муҳандисон тамоми қисмҳои эҳтиётиро аз хориҷи кишвар ворид карда, ҳамаи техникаҳо ва мошинолотҳои кишоварзиро аз таъмир бароварданд ва гуфтан метавон ки тамоми техникаҳо ба кишти баҳории имсола омодаи кор аст. ба рӯйхатгирии техникаҳои кишоварзӣ, мошинолотҳо ва муоинаи назороти техникаҳо ки аз тарафи раёсати кишоварзии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав гузаронида мешавад, пурра омода мебошанд.